Алейкум салом. Хуб, 97 69 соат дар эфириам, дар чи, ютубиам. Сӯзи хуби, бобоҷон, чӯ кардӣ? Мешава, худоро шукр. Худат сӯзи хубӣ? Муҳаммад Сафаров, алейкум салом, брат. Худоро шукр, худат сӯзи хубӣ? Гуфтам, то уҷо рафтана я эфир кунем. Худоро шукр, ҳама хубай, брат. Шумо пурсем, ҳама хубай. Юсуф. Дар ман Туркия даям ку, брат. Салому алейкум, бародар, сӯзи хубӣ? Алейкум салом, мешава, худоро шукр. Сафархон, сӯзи, брат? Саломатиё, кору боро, хонагиё ҳама хуба, иншолло, брат. Худо вақт сӯз бошӣ, брат. О, худоро шукр, сӯзам. Бигем, қариб ки ҳар рӯз мебинемаш, видеовызов. Худоро шукр, хубай. Иҷа бисёриҳо мара дар комментҳо менависонанд: акай бобоҷон, чӣ хеле бирем, чӣ кор кунем, мақсад, ҳамин Туркия чӣ хел бирем? Бародаро, ман мехостам, ки ягон навор кунам, пурра карда бифаҳмонам. Дигар ростша бигӯм, ай кор меом, хов мерам, дигар наметавонам навор карда. Хостам ҳамин эфир дар як вақт ҷудо кунаму дар эфир бифаҳмонам ҳамин чиза. Хеле нафарое, ки баъд эфирро пасон тамошо мекунанд, воам бохабар мешаванд аз ин чиз. Саодатам. Алейкум салом, апа Саодат, сӯзи хубӣ? Саломатиё хубай? Ана, хулос, ки мегӯянд, чӣ хеле бирем, чӣ кор кунем. Хоб, бародаро, як ака ҳаста, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Ана, номероша ҳаста, бигем, визара ҳамун ака тайёр мекунад, визара ҳамун тайёр мекунад. Короче, ҳамаша ҷобаҷо мекунад, фақат мерад, дар ҷои виза месупориш. Ана, ман, иншоалло, вақт биём, агар, ана, подробно мефаҳмонам, видео мекунем, иншоалло. Алейкум салом, мешава, худоро шукр, меҳрубон. Не, дарвоза ҳамун дарвозае ку. Иншоалло, ки аиҷа соҳу саломат бирем, ака, нав бад нав мешава, иншоалло. Кор кунем, ёна бандем, кор кунем, иншоалло, ки оли ҳамун дарвозаи тунакагиай. Деволомон, ҳамун заборомон оли ҳам ҳамун лигустр қатия, короче. Оли ягон навигарӣ нашида. Хай, иншоалло, Раҳмон, соҳу саломат кор кунем, бирем, мешава, иншоалло, брат. Хулоси гап, ки баъд бисёриҳо ҳамаро нависондан, ман, иншоалло, ки вақт шава, як навори хубтар мекунам, номерои акара мемонам. Баъд бисёриҳо нависонданд, ки ана, футболкаам дар иҷаш да Бобоҷон Медиа кагия, кепкаам да Бобоҷон Медиа кагия. Амёрани бисёриҳо пурсиданд, ки дар куҷо кадӣ. Ман кӯшиш мекунам, дар ҳамун навор ишамни бугум, яке бора дар як навор ҳамаша ҷавобтон бугум. Бародаро, бахшиш, ки ҳозираш дар навор карда нашидеста, бугем. Иншоалло, ки ман ҳамаша подробно мефаҳмонам, номерошона мемонам. Баъд ҳамун одаме, ки футболка ва ҳамтари чизоро менависона, бифорад, суратта мемонад. Ана, ӯ бародар, бугем, Иншаалло, ки ба наздикӣ курси чи кушода мекунад. Мисол, одаморо ай нол бигӯем, ки Ютуба чӣ хел истифода мебарӣ, а Ютуб чӣ хел сум кор мекунӣ, ҳамаи амира ай нол мефаҳмонад, чӣ хел канал ютубовӣ мекунӣ. Ҳамин хел дарс мекушояд, иншоалло. Ана баъд бакал аст ку, да бакало суратам мебарорад, да кепка, да футболка, фарқ надорад, да ҳамаш сурат мебарорад, ном менависонад. Чизе ки ягон фирма боша, номи фирмара, чизе дар корта, ҳамо ака мебарорад. Бародаро, на ина панҷта лайк, гап нест, зинда бошем. Панҷум лайка кадоми ҷиқи, гап нест, раҳмати калон. Хулос, ки ман ҳамин наворда, иншоалло, як наворе ки мекунам, ҳам бигӯем, ҳамо акае ки виза тайёр мекунад, номерои ӯро мемонамтон. Я апайга нависонда, шум чанд сол шид ҳамун ҷой, намедонам, чӣ хеле бираем. Короче, ҳамун ягон одаме ки виза тайёр мекунад, номерои ҳамун дар корай. Чанд касо бигӯем, ғайри ӯ апай бо чанд касо гуфтанд. Ака, ман ҳар яки ӯ да якта якта номероӣ намекунам, иншоалло, ки мемонам, ҳама да дар кор боша, мегирад, занг мезанад. Не ки пешакӣ мегумтун, братҳо, кадоми Туркия омаданӣ, як чиза хотиртон набарорем, ки иҷа медонен, мулки бегонаай. Хайна ман дилам пур буд, ки дар иҷа шиноси, мисол, турк бисёр дорам. Ман иҷа ҳозир як тоҷик маям, дар ҳамиҷа ҳама туркоанд, ман як тоҷикам. Ман ба чӣ хотир вақте аз Тоҷикистон омадам Истанбул, дар ҳеҷ кас маро встречать накард, ҳеҷ ка набуд. Ана хулос, ки иҷа дар як тоҷик худам, ман рост ҳамин ҷои корам омадам. Инро пешакӣ бигумтун, бародаро, ки ана ҳастай нафарое ки мошенникам, фиреб мекунанд, мегӯянд: «Ина ман дар Истанбулам, наиқа сум роӣ ки, короче, ман туро соҳиби ҷои кор, ҷои хобамаш мекунам», туда-сюда. Илтимоси, хеле одаморо бовар накунен, барое ки ана ӯ дафъаре ки ман омадам, ҳамиҷа будам, ҳамон вақт мошенникҳо бисёр буд, одаморо фиреб мекарданд. Акоз намедонам, ҳозир ростша бигӯм, ман нав омадам, намедонам, ҳаста ё не. Бахшиш, бародаро, шом шид. Ҳоз баъде аз он ҷавобтон метам, бародар. Мулло аз он дудеста буд, бародаро, барои ҳамин ҷавобтон надодам. Чӣ кард хондани Туркия, чӣ хел бирем? Короче, ӯра через ҳамин чӣ мекунӣ охи ку, давлат худаш ҳамунто чӣ мегӯянд, ҷое ки маркази миллии тестӣ, ҳамун ҷа меравӣ, савол метӣ. Ман намедонам, ростша бигӯм, насчёт иш ягон маълумот надорам. Ҳамун маркази миллии тестӣ мегузаранд, ҳамунҷо довора савол метӣ, чӣ хел кунем, мақсад, уҷа бирем, бихонем. Ту ҳеҷ вақт наметавонӣ ранги мавори ҳамчун коргар биёӣ, ҷада дохил шавӣ. Ӯро давлатра, бигем, меёра, иҷада студент мекунад. Ғайридавлатӣ наметавонӣ, ғайриқонунӣ. Ты откуда? Из Таджикистан. Толо чи Саъди Шарифов. Салому алайкум. Алайкум салом, алайкум, алайкум. Худоро шукр, худи созӣ, хубӣ, саломатиҳо хубай. Ништяк, ай биёй, хубай, агар битонӣ. Беҳад хубай. Тоҷико бисёрай, мехонанд. Иҷа студент тоҷик бисёрай. Баъди дарсҳошон бо кор мекунанд. Не ки якм курсида наметавонӣ кор кард, барое ки толи забона намедонӣ, рав руша намедонӣ. Уже забона кам беш ёд гирифтӣ, метавонӣ ки биёй, мақсад, баъд давоми дарсат кор кунӣ. Ҳамун экрани телефонтам ду бор тез тез биҷиқ. Ҳоли ду бор ҳамин экранта тез тез биҷиқ, ҳоли заряд телефонат пур мешавад. Э, бо бовар накунед, шӯхӣ мекунам, лайк мешавад. Ҳамун лайка биҷиқем, бародаро, ку дигар бародароам бидроя, кадоме ки савол дорад, саволошонро битан ҷавоб битем. Соз, акай бобоҷон. Ма омадам. Хуш омадӣ. Мешавад, худоро шукр, шумо сӯзем, хубем. Амин. Мешавад. О, худоро шукр, майда майда ҷимидесам, ай пайи ризқу рӯзием, иншоалло. Короче, омадам, омаданам да маошам 21 000 буд. 4 рӯз кор кардам, 25 000 шид, иншоалло. Ваъда кардиям, ба 1 январа, иншоалло, ки баъди соли нав як рӯз одихем, баъди ҳамун ойликора, короче, 30 000 лира мекунад, иншоалло раҳмон. 9000 мешавад, 10 000 мешавад, чанд қай тоҷикӣ мешавад, короче. Хеле хубе, майда майда биҷиме мешавад. Паҳлавонон, паҳлавонон, короче, медонӣ, брат, рости гап, насчёти иҷада дохил шидан ма маълумот надорам. Мисол, ай пеши худам дурӯға гуфта наметавонам, барое ки ягон маълумот надорам. Ира фақат ҳамун ё сафорат мерай, сафорати Туркия дар ҳамун шаҳри Душанбе, короче, ҳамуҷа мерай, тарафҳои центрда. Чӣ саволе дошта бошӣ, ҳамунҷа мегӯӣ, ҳамаша пурра карда бо во ҳамин кор дар сару кор доранд, мефаҳманд. Ман, мисол, ки намедонам, ай пеши худам ҳеҷ гуфта наметавонам, братҷон. Ай ҳамада хуб ҳамун сафорат бирен, мегатон. Мара ҳамиҷа аэропорт дар Тоҷикистон рафтесам, насиб боша. Э, гап нест, худо соқу саломат бирай, рӯи сафед. Ки тамом Москва ё ки бо гашта меравӣ баъди ягон моҳ? Бобо, салом. Адам. Чӣ хеле нафаҳмидам, бародар. Ана одамои синну солаш 50сола мешавад? Дар куҷо, масалан, дар ҳамин ҷойҳои корӣ, чӣ хеле ман нафаҳмидам, 50сола мешавад? Бобоҷон, чо кардем? Ҳеҷ не, чо кунам, ҳаминҷа гаштем. Видео барои Туркия бисёр кунем. Насиб ку, ака, ман нав як ҳафта воре мешава ҳаминҷа даем. Короче, ягон рӯз, иншоалло, ҳамин шаҳре ки ман қарор дорам, ҳамун тараф бирам, ҳамунҷоро як навори ҳами гизала мекунем, иншоалло. Баъд насчёти ҳамиш ки ман чӣ хеле омадам, ана чӣ хеле визара даву дав кардам, чанд қад сум сарф шид, кӣ тайёр мекунад, ҳамаеро ман подробно, иншоалло, мефаҳмонам. Иншоалло, ман ҳам як вақт ҷудо мекунам, ҳамин корро мекунам. Хоб, дигар э, о, ба худо, уҷе Москва ӯ Москваи пештара нестай, Саймумин. Ба худо, битонӣ, ҳамун Тоҷикистонда агар ҳамин камакак сумам дошта бошӣ, ҳозир любой бизнеса карда метавонӣ. Одамо, медонӣ, ҳозир чӣ бизнесҳо кардаистанд? Ҳозир ай интернет магазину найтаи кору бор қатъиян даромади хуб доранд. Ма нақшҳои ман ҳамин буд ки, Саймумин, нақшҳои ман, медонӣ, ҳамин буд, ки гуфтам, агар виза ман иҷа штраф доштум ку Истанбулда, ӯ дафъа омагим, штраф ман насупорда будам. Гуфтам, мабодое ки агар бирам, мара бигардонам барои штрафам, мерам, интернет магазин пеш мебарам, анде қарздорам бишам, беӯам ҳамин Туркия оманам, дани 7000 қарздор шидам, аква. Хулос, гуфтем, я 10 ҳазорак расчётша мегирам, аввал ами 10 000 сар мекунам, короче, интернет магазин пеш мебарам. Яке, алҳамдулилло, ина гузаштем, омадем, худоро шукр, штраф ма супоридам бе проблема. Ина гузаштем, омадем, кор кардесем. Иншоалло, ки ман ами 7000-а як моҳ инами ойлаки гирифтагим да аввалаш аллоҳ, ман инами ойлакамда, иншоалло, ӯро туғрӣ мекунам, расчётш мекунам. Дальше дига ай пайи зиндагӣ, короче, корда мешава сохтумон. Короче, нигоҳ ка, боз ҳамин ҷое ки мо кор кардестам, 70-сола болое кор кардеста, занакай, занаки 70-солаай, кампирай бигем, мардакҳои 70-сола кор кардестанд. 18-сола саркагӣ то ҳафтод чандсоларо қатъимон кор мекунад, таи 80-дай кор кардеста. Кори мо осонай. Ака, дига ҷоша ҳечтон гуфтан наметавонам. Хай, ҳамин кор ҳамаи ҷо да корай, ака. Дар ҳам Тоҷикистон аюдаш мебурой, значит, иҷам аюдаш мебурой, ё дар Россияам аюдаш мебурой. Забони туркӣ узбекӣ да монандай? Не, монанд чӣ хел бигӯм? Бисёриёро мешунавам, мегӯяд, ки ами узбекиро бидонӣ, туркиро. Ман, алҳамдулилла, узбекиро намефаҳмам. Ҳамин чӣ хеле ки русиро мефаҳмам, кам гап зан метавонам, узбекиро, қазоқиро, қирғизиро, ҳамин видеоҳошонро тамошо мекунам, мефаҳмам, чӣ гуфтесанд. Худоро шукр, мефаҳмам. Не ки узбекида беҳад кам монанда. Баъзан гапҳои, мисол, узбекҳо, туркҳо ҳардушон оба су мегӯянд ё намака туз мегӯянд. Баъзе гапҳошон, мегӯем, совпадать мекунем, хел монандай. Не ки 99%, наваду нӯ неку, 80 ё ки 90 фоизаш, бигӯем, ки дигай гапҳош. Не ки азарбайҷонӣ боша, 80% гапҳошон ягай, даже 90% ягай. Ана туркманистоноам қариб ки туркҳо ори гап мезананд. Не ки узбекӣ дурай гапшон. Кадим мега, ба худо қасам, хато мекунад. Иҷа буд, ӯ дафъар омаданда, ай Узбекистон буданд, туркҳо қачун гап мезаданд, намефаҳма, наомагида, намефаҳмиданд, чишон мегӯянд. Баъд мо ба забони русӣ ӯда перевод мекардем. Кадом бародари узбекистонае ки мега: «Гандон бачо, чӣ хел, бародар, ҳамин чӣ дар кора ина? Ози ма тоҷикам, ту узбекӣ. Ози агар ки ма тура ҳақорат кунем, ту мара ҳақорат кардӣ, дашном додӣ, ма тура ҳақорат кунем, ин қавмпарастӣ мешавад. Охир тоҷику узбек ранги бародарай. Шарте ки ма ай пишти ту тамоми узбекҳоро бад бинам? Чӣ дар кора ина? Ту ози дуромадӣ, мара гандон мегӯӣ. Айба, эй бародари узбек, айбай. Ба номи Алло, ман узбекҳоро ин қадар ҳурмат мекунем, ин қадар иззат мекунам, мусулмонен, алҳамдулилло. Ту чӣ дар кораи ҳамин хел гап мегӯӣ? Аллоҳ ҳидоятат кунад. Бобир Назруллоев, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Бародарои узбек хеле набуданд, чӣ ба ин хел мусор биромад, намедонам. Гап нест, 56. Худованд бо 56 солига умртон та 100-сола боло шен, акаҷон. Салом, бародар, ман нав даромадам, маош чанд қадар маош ин хеле, бародарҷон? Бахшиш, саломтон ай хотирам биромам. Алайкум салом, бародарҷон. Рости гап, ака, ҳар ҷо маошиш ҳар хелай. Ана фақат ман маоши ҳамин ҷои кори хидма гуфтан метавонам. Баъзе бародарое буданд, ки гуфтанд, ман як моҳда 1200 доллар мегирам дар Истанбул. Хай, шояд хелеам боша, иша бовар кардан метавонам, барое ки корҳои хубам ҳаст. Не ки корош камтар вазминтарай. Не ки кори ман ки 8 соатай, сабуктарай. Рост шавум, як моҳда 7700 сум ҳамтарӣ мегирам ба тоҷикӣ да. Барои забона ёдгирӣ тавсия бите. Аки, барои забона ёдгирӣ, бародарҷон, ҳар як шахса вобастаи худшай. Ягона роҳе ки ман медонам, ҳамиқае ки кадом давлате мерай, фарқ надорад ӯ кадом давлатай, вобастагӣ ай худат мекунад. Чанд қадаре кӯшиш кунӣ, ҳамон қадар тез ёд бигирӣ, ту дар ҳамон қадр хубай. Баъзе одаморо мегӯӣ, ки Ха, дар Туркия туркиро ёд бигир охи. Мега, ма фалоншун каги нестам, қай забоншун не. Охи, ту дар иҷа кор кардеса, пага тура мега, фалон чиза биёр, ту нара, дигар чиза биёр. Ту бояд забонша бидонӣ, ки пага дар раҳ намонӣ, ту пага кор ёфта битонӣ. Вақте як ҷо сират мекунанд, мабодои одамия. Забона ҳамаи вақт донистан хуб. Ман амина қатим додарам ки буд, ӯ забона медонист. Баҳодури додарам қатим буд, забона хуб медонист. Ман аҳамият намедодам, мегуфтам, э, хеле ами додарам медонад, ман чо мекунам ёд гирифта? Вақте ӯ Москва рафта иҷа, баъд ман маҷбур шудам забона ёд бигирам. Уже дар тангӣ ки омад, ёд мегирӣ. Аки, худоро шукр, ози дига медонам, ба хайра. Ами кӯтоҳи гап ҳамин, ки вобастагӣ ай хитай, бародар. Чанд қай кӯшиш кунӣ, тез ёд мегирӣ да, ҳаракат мекунӣ, қачун чапрост гап мезанӣ, ё масхара намекунад. Яке хато кунӣ, масхара намекунад. Аки дигароша ман намедонам, аки инсон ҳамаш як нест. Ҳамин ҷое ки мо ҳастем, ман бисёр хато мекунам нав ёд гирифтанам да. И хел ранги наи калазардоври бихандан ба ҳолати хел нест. Мега, не, додари, хел не. Баъд ба забони тоза оҳиста оҳиста талаффуз мекунад, қафош такрор мекунӣ, ёд мегирӣ. Масхара намекунад, ёдат метаҳанд. Ёд мехоҳанд, ки забоншуна бисёртар ёд бигиранд, дигарё забоншуна ҷаҳонӣ машҳур кунанд. Ё масхара намекунанд, ёдат метаҳанд, ки инаи хел мешавад. Короче, аҳамият натиҳ. Э, ба хайра, иншолло, ба хайра. Яки чӣ дар кора ина ози ҳамун айномушам маълим, ай навиштанашам ӯзбекистонӣ буд. Чӣ дар кора? Ма пишти ҳамун вест. Ҳамин мардуми Ӯзбекистон мардумои хубам дорад, дар кор нест. Таваккалш ба Худо, чизе гуфт, нагуфт, иншолло, ки бо ай гап пушаймонам мешавам, ай кор пушаймонӣ дорам. Салому алайкум. Алайкум салом, бародарҷон, зинда бошӣ, бародар, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Гап нест, шумо ҳам зинда бошем, бародарҷон. Салому алайкум, брат, сози, хуби, корот хубанд, падару модар чӣ хеланд? Созанд, хубанд, брат. Алайкум салом, братҷон. Алҳамдулилло, ҳама хубе, падару модар, хонагиҳо, алҳамдулилло, ҳама хубе. Ай шумо пурсем, хонагиҳо ҳама хубе? Кадом забона? Забони тоҷикиро? Чӣ хел нафаҳмидам, кадом забона? Забони тоҷикира? Не, бародар, и бародар иҷа шумо ба фикрам нав дурумен, гуфт забони ҳамин туркира. Мақсад, чӣ хел кунем, ёд бигирем, ман ҳамуро фаҳмондамшон. Хоб, Худованд шуморам дар ғарибӣ нигаҳбон бошад. Манам шуда дар ғарибӣ ҳар хел одамои беақл натиҳ, Худо бошад. Ман доштам, 56 будам, пурсидам, раҳмат, гирифтам. Гап нест, акаҷон, Худованд шуморо нигаҳбон бошад. Хай, ака, ҳамин хеле мақсад, дар любой ҷо разница надорад чанд солаи кор, мисол, корай. Ҳар кас ба ҳамин чи меъёри синни соли худаш кор мекунад. Мисол, ози ай 50 боло бошӣ, қувватта мебинӣ. Стройка да наметавонӣ, як кори осонтар. Ё ин ки ман мебинам, 16-сола, 17-солаем, оли бигем, пухта шидагӣ нестам, оли бақувват нестам. Як коре мекунем, ҳеҷ вақт ман наметавонам, ки бирам дар стройка, чӣ мегӯянд, цементблок, дигар дигар чизо бардорам. Мисол, ҳар кас ба меъёри қувваташ кор мекунад. Корҳо барои мардуми панҷо чандаш мегӯянд, 70-сола, 80-сола пурае. Хай, мисол, ягон фабрика, ягон чӣ, корҳои осон бисёрай, маоши хубам дорад. Ана, бобоҷон, додар, шинохтӣ клуб Фархор Норак? Не ки не, ростша бугӯ, нашинохтам, номат навиштагӣ нест. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародар. Алайкум салом, раҳматуллоҳи ва баракату, акай Меҳрбахш, акай ман, сози, хубӣ, саломатиҳо хуб, настроение ко ҳама хубай, чӣ ҳол дорӣ? Салом, ака, сози, хубӣ? Алайкум салом, алҳамдулилло, соз, гап нест, зинда бошӣ. Барои лайкат Худо нигаҳбон бошад. Ин лайк шумо просто ку, бародаро, ба Худо, лайк ҳичи ай не, ки просто ҳами, чӣ мегӯям, ҳами меҳнатота, ҳами заҳматота қадр мекунанд ку. Ба Худо, ҳамиш худаш як давлатай. Просто шиш, бародаро, телефон ма. Гуфтам, қафо мекунам, разблокировать карда мондамаш. Видео кардӣ ку? Кадом? Ба худо, ӯ қадар одама видео кардем, ай хотирам мебарорам. Ростша бугум, ай хотирам мебарорам. Ай ки ҷо будем, брат? Ҳамин ҷотона бигем, уже дар хотирам меяй. Хеле хати, ба худо, дар хотирам намемонад. Алҳамдулилло, қадар 180 чанд нафар видео кардем, дига ай хотирам мебарояд. Ай кадом район будем? Хоб, Самаров Дилшод: ман 28 сола, инҷо кор нест, родной, биёем, кор кунем. Хоб, кияи? Самаров Дилшод. Салом алейкум, акай Дилшод. Ана, Худо нигаҳбон боша, ака. Гуфтум ку, барои любой синну сол ҳастае, не ки ҳозираш дар ягон инсона ман ваъдаи ҷои кор наметавонам, барое ки шиносон даже гуфтастанам, ҳозир ягон таямвора ман ваъдаи ҷои кор надодестам. Ҷои корам да ҳозир коргарам нагирифтаистам. Барои ҳамин ҳеҷ каса ваъда дода наметавонам, бираҷон. Илтимос, як бори дигар дар каналат парто, додар, илтимос, илтимос. Кадом видеора? Ман вообще нафаҳмидам, кадом видеора, ака. Медонӣ, ки ман баъзан вақт наворое ки мепартом, просмотр кам мегиранд, ҳамон одамо дар кам ёрдам мекунад. Ман дуюмбора вохт чун ногуфта, ман кӯшиш мекунам, ки худам бо дуюмбора мепартом, ки ҳамонро бо ягон сум ёрдамаш кунанд, не ки уже ай ду бор зиёд шавай, хеле беҳади бад чӣ мешавад. А хай, шумо ҳам бифаҳмед. Баъд ман гуфтам, як рӯз нашуд, як чизи дигар навор обязательно кардан дар кор. Нигаҳ кунед, бародаро, ман ба ин вақтҳо беҳади бад муроҷиат нашуд, як чи беҳади бад бисёр шудесай. Бовар мекунед, бародаро, баъзеш занг мезанам, мегӯяд: «Додарҷон, ман хона надорам, квартира зиндагӣ дорам». Агар ин хел бигирем, мисол, ман ҳам хона надорам, ман барои чӣ омадам кор кунам, хона бигирам? Ҳамун нафарое ки хайр мекунанд, 90 фоизи ҳамун одамо дар муҳоҷиратанд. 90 фоизи ҳамун хайрмекагиҳо дар муҳоҷирата, ба ӯ хотири рафтагианд, ки кор кунем, соҳиби як хона шем. Ягон мушкилӣ дора, рафтагианд, ё барои хонахарӣ, ё барои зангирӣ, дигаву дигар масъалаҳо қатъи коркунӣ рафтагианд. Ягон чи ҳамчун турист намераванд ку. Уворани фаҳмидан дар кор. Баъзеш баъд ин чиза намефаҳманд, ки уво мара чӣ қадар зора мекунанд, нола мекунанд, дили ман месӯзаву ман навор мекунам. Баъзеҳо ин чиза намефаҳманд, баъд гапҳои безеб менависонанд омада, ки чӣ ба ти хеле мақсад одаморо навор мекунӣ. Набоша, ман мефаҳмам, муҳоҷиро чӣ хел азоб данд, чӣ хел азоб мекашанд. Не ки ҳамон одамое ки чӣ мекунанд, илтимос мекунам. Оли ман бо видео мекунам подробно. Ҳамин хел ман дар хеле одамо муроҷиат накунанд. Охи, нафарое ки касали рӯи ҷогае, конкретный касалае, бигем, надорад шароити хича лечение куна, ана ӯ одамо да майла видео кунем, меарза. Не ки охи, барои хона, бигем, хай, шукр, бигем, квартираам дорем, дар берун нестем. Не ки нав апае ки ман видеош кардам барои хона, уна худашам наворда гуфт, медонист, ки пули хона ҷамъ намешава, ака. Аввалаш Аллоҳ, медонист ҳамин чиза. Не ки зато ина сумаш ҷамъ шуд, квартира гирифта, як сарпаноҳ ёфт ку. Ӯ аз сабабе ки дар қади кӯча, дар таи подъездҳо хоб буд, ҳамин сабаб ман видеош кардам. Гарчанде суми хона ҷамъш нашид, зато ҳамин суми ҷамъ шида, ки як квартира гирифта, дар берун хов неста. Не ки ин чизо да мара бифаҳмед, бародаро. Баъзе таҳқурат мекунед, мара беҳади бад илтимос мекунанд. Баъзеш мегӯяд, ки додарҷон, хона надорам, як видеом ку. Мегӯм: охи, апа, ягон ҷо коркунӣ нарафтӣ? Ина ман Москва дар ҷои корат меёвам, ки фақат занакоанд. Ҷои кори нами беҳтарина меёвам, шикамбат сер, танат гарм, ҷои корат гарм, маоши хуб, бира, ина кор ку. Мегӯяд: саломатим хуб нест. Ман саломатим хуб нест, ба Худо қасам мегӯм ку. Баъзеш саломатиш, саломатӣ мада хубай, ман намедонам, ё хушӣ кор надорад, намедонам сабабша. Набоша, ози ҳамин кие 100%. Ози ҳамаи худаш кӯдака мебини, ай худаш як касал дора. Ози ягон кас нест, ки бигам, ман 100%-им, ягон дард надорам. Ҳамун бечораи ғарибидан, амвоам, ба номи Аллоҳ, ку уже касал шидагиам, баъзеш уже дига асабош, бигем, хароб шидагия, барое ки ай ватан дуранд. Ҳеҷ касал ки набоша, асабаш, бигем, монда шидагия, не ки маҷбура, чӣ кор кунад? Хоҳиш мекунам, ки ҳамин навора яке пасон тамошо мекунад, ҳамин нафарое ки барои проблемаи хона занг мезанен, илтимостон мекунам, мара занг назанен, илтимос, зорава чӣ накунен. Ба Худо, дилам месӯзад, ав ғарибо дар азобанд, не ки баъзеш гиря мекунад, маҷбурам мекунад, рум намешава. Валлоҳ, қасам, бигӯ, не, апа, ман видео дам мекунам. Беҳади баъд гиря мекунад, чӣ мекунад, маҷбур мешавам, ман хай видеоша мепартом. Чӣ кор кунам охи? И ҳолатҳо бояд мара мардум бифаҳмад ку. Мисол, ман хирсандӣ маъмурро навор карда намепартом. Хай, ака, иншолло, ки ҳамин вақт биём, нашоти ҳамаш ман видео мекунам. Ана, шукри Худо, раҳмат. Рафтӣ, бародар? О, ака Меҳрбахш, Худо ҳама вақт соз бошӣ. Омадем, ҳамин Туркияда майда майда ҷумидестем, акаҷон. Чӣ хел бирем Туркия, ба виза мерай? О, братҷон, виза қатъияй. Оли, иншолло, ба ҳамин наздикиҳо як навор мекунам нашоти чӣ хел омаданаш. Ана, ҳамунҷа подробно мефаҳмонам, ки кӣ виза тайёр мекунад, номерошам мемонам. Як ака визаша тайёр мекунад бе проблема, иншоллоҳ раҳмон, ҳами ҳамаша тахт мекунад, ҳами хел метад, ба боварӣ ай. Ягон мошенникӣ нест. Мисоли, ман, алҳамдулилло, омадам. Қонунӣ виза тайёр мекунад, мезанӣ, меоӣ, кор мекунӣ, иншолло, ки як моҳ дар ҳичи нагирӣ, 6000 мегирӣ. Ба нами ками камаш. Дальше бояд 6000 боло ай. Хоб. Салому алайкум, бародар. Муҳоҷирбача, алайкум салом, брат, алайкум салом. Хоб. Фарзандам дар Воронеж монда буданд ку. Пул карда. Шинохтам, фаҳмо, акаҷон, шинохтам. Чӣ шид баъд дига? Оли шумо ҳамун Ӯзбекистонда оли ҳам ҷимидестен, кор кардестен, а? Дигар роҳишо накардӣ зану фарзандтона, оилатона? На барои квартира, не барои хона, не, на барои саломатии фарзандон. Маро хато нафаҳм дода. Не, иҷа ман вообще хитан дар назар надорам, ака. Мара медонӣ, ки дар як рӯз чор панҷ нафар муроҷиат мекунад, мисол, баъзеш гиря мекунад, додарҷон, ҳамин хел. Ман инсонам, дилам месӯзад. Чӣ проблема? Проблема ҳамин ки квартира даям, хона надорам. Охи, апаҷони ман, ман видеот мекунам, мепартомад. Не ки барои суми хона, бигем, барои хона сум ҷамъ намешава ҳеҷ вақт. Ака, аввалаш Аллоҳ яке хеле мешава, чӣ ки бишава ҷамъ. Не ки ҳамин қа мефаҳмонам, не, айти як видео кардан, илтимос, дар хоки по садқа, як видео ки дига охи, мисол, мара дуо мета, чӣ мекунад, дига дилам намешава бигӯм, не, апа, ман видео намекунам. Гиряаша мебинам, дилам месӯзад. Мақсади хеле, бародаро, ки ози ҳама дар зиндагӣ мушкилай, любой одам да. Ҳамин одами сундор сундорай, ба номи Алло ку, ҳамин инсон чанд қай сумаш зиёд шид, проблемашам ҳамон қадр зиёд мешавад, расходаш ҳамон қадр зиёд мешавад. Одам чанд қай камбағал шид, ҳамон қадр расходаш кам мешавад. Ӯ фарқ надорад, бояд камбағала, озе ҳама проблемаи хича дорад. Ҳамон одамои муҳоҷирам фаҳмидаанд дар кор. Хоҳиш мекунем, дигаам хеле ҳолатҳо нашавад, бо хубтарай да. Салом, Икром Қурбонов. Алайкум салом, братҷон, алайкум. Ту шери нави, Аллоҳ баракатат диҳад. Гап нест, зинда бошӣ, Худованд худам нигаҳбон боша, брат. Барои ҳамин, мисол, нафарое ки дар ҳақиқатан, бигем, дар кӯча, полный дар кӯча мондагия, хай, может, мисол, як видеош мекунӣ, ҳеч не, суми квартира ҷамъ мешава, мера. Ина чи хеле ӯ апа дар шаҳри Душанбе буд, рафтем, ҳолша дидем ай пеш. Ҳамин хел нафарора майла, ақаллан як ичи не, пули квартирашон ҷамъ мешидагист. Не ки охи нафарое ки квартира дар уже зиндагӣ кеестен, ман фикр мекунам, кори хуб нестай, ба худо. Ае ки мисол, хай, баъзеш ҳастае ки кор кардестай, кор кардестай, зиндагиша пеш бурдестай, ана квартира да ҳамест, хонаи худаш дай. Баъзеш мепурсӣ, мега: «Ай худам хона дорам, ними нимколай». Ам ними нимколара ман надорам озӣ, ман ними нимколашам надорам. Барои ҳамун хонаи ними нимкола харидан омадагиам, ба номи Аллоҳ, ки як хона бихарам. Не ки ака, ризқи мара Аллоҳ метаҳад, ки ман ҳеҷ вақт ноумедам нестам. Иншааллоҳ, сабр мекунем, кор мекунем. Не ки ман бо мегӯм, ки хубтараш ҳами хел нафарҳо муроҷиат накунанд. Ба худо қасамай, ози қинаи зиндагӣ ама ҳамун нафарҳое ки хайр мекунанд, худшон ҳазор мушкилӣ доранд, ҳазор проблема доранд. Мисолай, барои худо, вақте хайр мекунанд, нафаре да хайр кунад, ки хайраш қабул шава. Бечора, ай ҳама да хубаш медонӣ, киё да бояд навор кунӣ? Дар ҳолате ки як нафар, ана бигӯем, ки касали беҳад вазминай, беҳад касали вазмини, рӯи ҷогаҳ да ховай. Ина апаре ки видео кардем, ай куҷо буд, шаҳри мегӯ, ноҳияи Вахш. Ана ӯ апа дар ҳақиқатан ана ӯ да хайр қабула. Ина наворша партофтам, ана ӯ инами охирон видеои партофтам. Пеши ҳами видеом амо апара партофтагиам, барое ки ба чашмам дидам дар чӣ ҳолатай. Хонашонда мардина нест, хонашонда мардина нест. Як очаи пир дора, мисол, калонсол дора, як бачаи чӣ мегӯянд, хурд дора, Муҳаммадҷон бачашон, агар бишносен амо апара, ай райони Вахш. Ана ӯра ёрдам кардан ҳақиқатан да ҳақиқия мақсад, барое ки ӯда мардина нест. И апа худаш касалай, маззаш нест, корка наметавона. Очаш, бигӯем, сину солаш калонай, қуввати корӣ надорад. Бачааш хурда, оле қуввати корӣ надорад. Ана ёрдам, ана вора мегӯянд, ёрдам додан. Ана ӯра хона бигирӣ, меарза квартирадан. Додар, бахшиши зиёд, мада барои хона не, квартира не, аммо видеои мара барои саломатии фарзандум гуфтесам. Агар имконият дошта бошӣ, ҳамвора як бори дигар парто, илтимос, додар. Нигаҳ, какаҷон, ман мефаҳмам, барои саломатии фарзандат мегӯен. Мисол, ана ҳозираш да мисол бобошсозӣ Фарид Назаров. Худоро шукр, акаҷон. Салому алайкум, акаи Фарид, сӯзи хуби, ака? Саломатиҳо, хонагиҳо, кору боро ҳама хуба, иншоалло. Нигаҳ ки, бародар, ман бо мегӯм, нафарое ки барои сум, барои, бигӯем, ҳамин маблағ барои тавба дар корай, ман мехоҳам ҳамаи амвора навор кунам. Не ки ҳоз медонӣ, ба камаш, агар хато накунӣ, сета навори дига дорам, бояд ман ӯро монтаж кунам, бигирам, партом. Видеоро просто монтаж нокарда партофта намешава ку. Ӯда бояд номери карта бимонӣ, ӯро як чӣ кунӣ да, монтаж кунӣ. Просто вақт дар кора, ӯро монтаж карда ман партом. Ози, бигем, навор дорӣ, ӯро ваъда додагӣ, яки дига каса наворша мепартоӣ, уже медонӣ, ки худат чӣ хел як каса ваъда метӣ, дурӯғ мегӯӣ, ҳамхелӣ мешавада. Эй Аллоҳи меҳрубон, эй Аллоҳ! Kimsin? Geldim, geldim. Bir dakika, bir dakika. Бародаро, бахшиш, ҳози ман меом. Чӣ хидмат пуркардагиянагане намедодам, додар. Хай, насиб ку, мебинем, ака. Бахшиш, бародаро, ҳози 2 минут мара файро доранд, 2 минута ман меом, иншоаллоҳ, бо чахчахҳоро давом метем. Наброем, бародаро, ҳамиҷа навис навис кардам, гирен. Чӣ хел коромаош инҷа бо рубл чанд қадар мешавад максимум? Короче, худоро шукр, ҳама соза, якай Фарид. Бигем ки ба тоҷикӣ ҳозир ман 7700 чанд сум мегирам. Ба тоҷикӣ ман мегӯмаш, худат ба рубл баъд меовиш. Ман рубл қатъи рост ча бигӯм, ҳозир намедонам, барои рубл чанд шида намедонам. Москвада будам, медонистам, ҳозир намедонам рубл чанд шида ба тоҷикӣ. Хоб, ба тоҷикӣ 7700 сум мегирам, ҷои хоб, хирду хӯрок ҳамаи худшона, 8 соат кор мекунам. Дальше меом, хоб мерам. Хоб, бародаро, ҳозир меом, нависондагитона ҷавоб метам. Иҷа як кафайро дора. Ман ҳозир ку бинам, чӣ мега. Иншоалло, ки бо нависондагитона ҷавоб метам, навиштаам гирен ҳозир. Тамом, geldim, geldim. Ne oldu? Ya Allah, şükür. Хоб, рубли сюда. О, ака, тоза фоида, акай Фарид, агар эфир наброма боши, ака, фоидааш ҳамун 7700 чанд сум мешавад. Бигем 7700, да. Гап нест, ака, шумо дан барори кор. Салом, инҷа чӣ гапай нав омада? Алайкум салом, алайкум салом. Инҷа дар бародаро нашуд, чӣ хел Туркия бинем, чӣ кору бора, чӣ кор кунем, ам ё савол ҷавоб кардем. Ба фикрам худ нав дурумай бародар. Эй Аллоҳ, шукронат. Хуб, хуб, хуб. Соат чанд? 6:30. Ҳамроҳ бори дигар видео шумо додарҷон, ба худо қасам, барои мо квартира дар кор нест. Дар барои саломатии фарзандам, ки қариб 5 солаҳои, барои ҳамон гуфтесам, додар, илтимос. Хай кун, ҳастӣ, мебинем. Ҳо, нав дуромадам эфирда. Хоб, бародаро, ҳамун экранатон дар ду бор бизанед, лайк мешава, ҳамун видео паҳн шава, ҳамин бародаро ҳамаш бидроянд, саволҳои доштагишонро савол битан, ҷавобша битем, мақсад бо хуб мешава. Ака, сози, тинҷи, кор чӣ хелай? Яҳё 8080. Худоро шукр, шумо созем, хубем, ана саломатиҳо хубай, худоро шукр, корҳо ҳама хубай, брат. Уже 15 нафар лайка мондад. Ба хеле рубл поён шид бо а? Чӣ бало, ҳамин рубл оста оста беқадр мешава рӯз ба рӯз, чӣ хеле шидеста. Агар не, маоши ки ман ҳаминҷа мегирам, ай Россияда хубтаре, ба фикрам. Мешава, худоро шукр, алҳамдулилло, соозинами. Озе қариб вақти ужин шидесай, гуфтам то ужин ай эфир кунем, ай ужин миём, иншоалло, хоб мерам, бо соати 12 бо кор даем. Эй Аллоҳ, шукр. Ака, чӣ хеле кунем, биём ҳаминҷа? Ӯро виза мегирӣ, аввал ҷои корта, якум дараҷа ҷои хобта, квартирата меёвӣ. Ягон шинос, бешинос биёй, азоб мекашӣ. Хай, ман бешиносмам, ки иҷа ман кор мекунам, ҳама шиносоман ҳамиҷа. Иҷа тоҷик нест ку. Аввал ҷои корта аниқ ка, ҷои хобта, ҳамаша, баъд ана виза мегирӣ, билета мегирӣ, меоӣ, ягон қинӣ надора, бе проблема меоӣ. Ҳамин визат боша, ҳеҷ ка корат надора, мезанӣ, меоӣ бе проблема. Тем более ман штраф доштам Истанбулда. Худоро шукр, ки омем, проблемам нашид, ҳамон штрафа супордем, озод гузаштем бе ягон гапи чапи лиш. О, аксарияда ҳама тоҷика, тарафи Еникапи, дани Еникапи, Кункапи, ҳамаям ё тоҷиканд. Тарафи Еникапиам рафтагиам, пеши соат аст ку, мост, ҳамунҷо рафтагиам, беҳад тоҷик бисёр ай. Хай, ман 2020, ман то 2022 кор кардам. Хай, Тоҷикистон рафтам, бо Москваи баинда рафтам. Хулос, ки бо ина як ҳафта шид, омадаем, бо ҳамиҷа даем. Вообще чанд сум расход мекунӣ барои омадан? Ана, хай, ман штраф доштам, рости гап, як 100 доллар штраф доштам. Хайна, визата мегирӣ, худаш ана 60 доллар, уҷа биспорӣ, 137 доллар, дига иҷа 80 доллар. Короче, ба раҳкиро 2570 сомон будам ман омада як ҳафта пеш. Хай, ман як ҳафта пешакӣ билет ма гирифтам, 2 ҳафта пешакӣ. Общий билетгири мара 3 ҳафта шид. Короче, билет ана 2570 буд. Бигем, расчёти ҳами бо иҷада миёй, ба ками камиш бояд бар 100 доллар, 200 доллар бояд хайр дошта бошӣ, барои эҳтиёт хубай да. Ҳами як расчёти 600-700 доллара бигирӣ, хубай. Нарафтум, чон нашида боша ҷазопура. 10 сол агар нарафта бошӣ, акнаме ман 2 сол истодам, ана бе чӣ будам, kimlik будам, рафтан дар Истанбул да. Короче, ҳамун аэропорти Ататурк да, медонӣ, се ҳазору шаш чанд буд, 3650 лира штрафам карданд. Ӯ чен доллар чанд буд? Короче, ба ҳамун чен ҳисоб кунем, 250 доллар мешид, агар хато накунам. Штрафам доштам барам да, гуфтам надорам, надодамшон штрафма. Короче, баъд ҳамун фаҳмондакм, ки ана штрафта надода, иҷозата надодай, гуфт, барои ҳамин 2 сол ту дига дурума наметонӣ, гуфт. Баъди 2 сол, гуфт, штрафта меои, иҷа месупорӣ, баъд дохил мешавӣ. Гуфтам майли. Ина бигем, қариб ки 3 сол наомадам. Ман бо ҳамун ҷазаро супоридам. Ози ҳамун 100 доллар мешавад. Ӯ чен агар месупоридам, 250 доллар месупоридам, қариб 300 доллар ори месупоридам. Ана, бигем, 100 доллара майда кардам, лира кардам, овардам, дар дастшон супоридам, бе проблема, бе ягон мушкилӣ гузаштам. Не ки ака, шумо 10 сол ки нарафта бошед, ман намедонам, ак чанд сум тра штраф мекунад, ҷазаи чанд сума, ман намедонам, ба худо. Ози доллар иҷа қимат шидай ку. Хай, ку насиб, ака, ку якамтар вақтам шавам, видеома монтаж кунам, партон, бо даракша меоям. Алайкум салом, акаи Ҷамшед. Ака, ҳар ҷо олик шаҳр хелай. Ҳамин савола бародаро бисёр додеса. Ҳар ҷо маошаш ҳар хелай. Ана, лично маоши ма як муда 7700 сомони тоҷикӣ қатӣ, 7700 сум. Хай, ҷои хоб, хӯрда, хӯрока хичон метавон, ҳисоби хичона. Хоб, апай Фотима, худат ана дар Истанбул худаш ё аксарайдаи? Хай, хубе, 800 долларам беҳтарин. Айма 700 доллар мешавад, ҳафтсад чанд доллар мешавад. Хай, ман пули квартира наметавам, ман ана раҳкиро намекунам, ман пули хӯрок наметавам, ягон расход надорам, худоро шукр. Ҳова ай клуби чӣ? Ҳова. Ман рафтам, додар. Гап нест, ака, панот ба Худо, мебинем бо, иншоалло. Чипиран паша. Иҷаша рост чапгум, точкара нафаҳмидам. Чипра чи? Чипран паша хеле номай ман нави хеле шаф Фархор. Ҳамин мардуми Фархор, ина ман московскием, ҳамсоя ноҳияем, короче. Ҳамин мардуми Восе, Московский, Фархор, Муминобод, Шуробод, Ховалинг, ҳамиҳо ҳамашон ҳова меган, ҳова. Очам Кулобӣ, атам Фархорӣ. Ҷайранпаша. Эй Аллоҳ, хай хубай. Салом алейкум. Чайран кукон. Алейкум салом, брат, алейкум. Сӯзи хубӣ, саломатиё, кору боро, зиндагиё ҳама хубай, брат. Худат ягон фабрика кор мекунӣ, апай Фотима? 10 сол ки боша, значит, ай 2014 омадӣ, а? Ай 2014. Вах, бачаҳо, учем, доллар чанд буд? 298 лира буд. 298 ТЛ буд, учена, 100 доллар. Модель меброрам. Чӣ хел модель меброрӣ, нафаҳмидам. Мешавад, шукр. Худоро шукр, тинҷи амонӣ, брат. Апай Фотима, тоҷикиш бигӣ, ки нафаҳмидам. Модель меброрам, нафаҳмидам. Дар ин 10 сол худат шанс беҳад бисёр доштӣ барои ягон бизнес, барои ягон ҳамкорӣ кардан қатъи ягон бизнесмено, айҷа бор роҳӣ кардан. Чӣ ба ҳамин корро пеш набурдӣ? Тем более ки ту дар Истанбули, ман аз Истанбул дуртарам, тарафи Текирдаг даям, ман дуртарам. Ту модель меброрем. А, фаҳмо, фаҳмо. Ҷои хоб, хӯрду хӯрок аз ҳисоби хитай 800 доллар мегирӣ? Ё ки хичон таъмин мекунад? Ба фикр, маоши ман хубе, 770 доллар, ҳафтсаду чанд доллар мешавад, бигӯем 7700 сомони тоҷикӣ. Ҷои хоб, хӯрду хӯрок ай хичон, ягон расход надорам. Расходам фақат интернет харидан мад. Амуро ман харам мешава, барое ки вайфай ҳамун ҷои корам қатъи метавонам ки истифода барам. Не ки ҳозир ман Турктелеком гирифтагиам. Ду дафъа омаданам, дани Турктелеком гирифтам. Барои Турксел ӯ қадар фикр мекунем, интернети хуб надорад. Турктелеком ҳама ҷиҳат хуба, интернеташ, мегабайтошам хуба. Турксел камтар, гуфти, ҳамин чиё ки заифе, намешавад. Ғайри 800 доллар, бо бигем 300 доллар отдельно метавонад барои квартира ва расходот, короче, ё ин ки ҳамун общий доллар худада мемонад? Ғайри 800 доллар ё ки ба ҳамун 800 доллар дар қушаи 300 доллар? Баъд ягон кас дар ҳамин 10 сол, соҳиб, ягон ҷои кор, ягон чӣ кардӣ? Ай ноҳияи Ҳамадонӣ, ай Московский район, брат. Салом, додар, додар. Алейкум салом, алейкум. Барои хона. Фаҳмо, хай хуба. Короче, ҳами 800 доллари тозаи амуда хона роӣ мекунӣ, ҳами хел? Э, мошолло, хай хуба. Ман барои ҳамун нияти хона омадагиам. Иншолло, хай ҷои хоб, хӯрду хӯрок ма чун таъмин мекунам. Ҳамун бигем, 7500 боло мегирам. Ҳамишам шукр, не ки ваъдаам кардем, иншоалло бояд. Ҳози вақте ки омадам, як ҳафта пеш, маошам 21 000 лира буд, 6500, 6400 чанд сум мешавад. Ана баъд, короче, чӣ кардам? Як 4-5 рӯз кор кардам, маош ма ҳози 25 000 кардагиян. Ваъда кардагиян, ки 1-уми январ ана 30 000 лираш мекунем. Агар 30 000-ш кунанд, намедонам чанд мешавад, 9000 мешавад, 9500 мешавад, тай 10 000 мешавад, ам хеле да. Ана 30 000-аш кардагиян, иншоалло. Хай, беҳтарина. Шинос дофтеста. Хай, мумкин ягон ҷо дидай, брат. Аҳа. Апрел шавҳарам. Аҳа, фаҳмо. Чӣ кард, апа? Насиб боша, ҳами ба наздикӣ навора мебарорам барои ҳами чӣ хел омадан дар кор, визара якҷо гирифтан дар кор, номероша мемонам. Ова. Ай дружбаи? Не, ман совхози Ангурбоғ. Ман қатъи кӯдаконам. Аа, фаҳмо. Қатъи шавҳартон, кӯдакотон, оилавиен, короче, а? Ай чӣ? Хонаи дружбаи? Не, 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 ай чойхонаи дружба не, ман ай московский, ай совхози Ангурбоғаш. Тобистон. Чӣ? Кӯдакома бурда метавонам? 100% метавонӣ, фарқ надорад, солаи, 16-солаи, фарқ надорад. 100% метавонӣ, одамо ниникошона мегиранд, меоранд, ниника. Метавонӣ, чӣ ба не? Ҳуҷҷати қонунӣ солро нигаҳ намекунад, қонунӣ любой хел меёрӣ. Фарқ надорад чанд сола. Хаёли хел бигӯен, апаи Фотима, 10 сол шидам иҷа даен. Хай, хубай. Хай, ман як бор омадам, 2 сол истам, иншоалло, худо қувватам та, дафарам як 2 солай. Хай, мебинем ку худо чанд қадр қувват метаҳем, 2 сол боло истодан дар кор. Ба камаш ҳами 2 сол, баъд бо мерем, иншоалло. Баҳром мешинос? Баҳром, Баҳром. Кие Баҳром? Намедонам охи. Раҳмати Худо барои ҷавобот. Гап нест, зинда бошӣ, апа. Иншолло, ки ба наздикӣ навор мебирояд. Барои ки ҷози ман рақами ӯро додатон наметавонам, ватсапаи мақсад ман эфир бирома наметавонам, ки дар наворе мекунам, дар ӯ мемонам рақамҳои ватсапи ҳамун акара, муроҷиат мекунем, бо ҳамаша пурра карда мефаҳмонам, барои фарзандотон овардан бо чӣ мегирем, чӣ кор мекунем, ҳамаша ҳамура савол метиҳам, мегӯятон визара напе тайёртон мекунад, дар дасттон метаҳад, билетона мегирем, меем бе ягон мушкилӣ. Ай ҳамун совхоз боша? Салому алейкум, акай бачаи Ваҳобов. Алейкум салом, алейкум салом. Гап нест, зинда бошӣ, брат. Худованд нигаҳбонат. Хуб, раҳмат калон, апаҷон. Одина Одинаев. Чӣ акай раҳмат. Одина Одинаев, зинда бошӣ. Фотима. Ман Ангурбоғ дар бисёр гаштагиам. Аа. Албатта ягон хеш дорен ангурбоғда. Ҳами ахир рӯзи ҳами худмон хеш табор мебироем да. Як камтар гапро спорт кунем, ба фикрам ки ҳами хеш табор мебироем шӯхӣ ба шӯхӣ. Эй Аллоҳ. Ин мардум гапош буд чӣ чӣ бало? Саволотон буд чӣ ба фикрам? Бобои лангари видеои нав партофта. Искандар Фарҳод. Киёша? Ҳамин Искандарш таваллуди чандай? Ята Искандар мешиносум, Фарҳод намедонам, я ака дора, дудар дора, намедонам номаш чия, ростша бугум. Ҳамин Искандарш таваллуди чандай? Я Искандар ман мешиносам, ҳамсинфмай, очаш муаллимай, не ки дадаша намедонам, зинда ҳаст, нест, чӣ кора буд, намедонам иша ростша бугум. Таваллуд чандай? Эй Аллоҳ. 10 минут дига эфир да бистем, бародаро, ака биброем. Бирем ужин кунем, бием хобрем. О, мешиносам, худи худаш ова. Моро дарс додаги аз забони русӣ. Худи хча Искандар ҳамсинф май. Худи худ шайова. Ҳамон одаме ки ман гуфтам, не ки ростша бугум, ман намедонистам ки шуш дар СНГ кор мекард, иша намедонистам, не ки Искандар ҳамсинф май. Бачаи муаллимаи Зебо. Зебоёрова буд, чӣ тари буд, фамилияша ёдам биромад. Муаллимаи Зебо. Забони русӣ моро дарс медод. Хонашон бигем ай центри ҳами совхоз камтар болотара. Ҳамон одаме ки ман гуфтам, худи хчаё. Хеш табурои ҳамое, на? Искандар бача тағғатона. Фаҳмо. Хулиган 2006 ҳами гап шид. Ака 100% медонам ки нав мактаб буд кадай, оли айни беақлитай. Охина додар нигаҳ ки инамиҷа ҳама инамиҷа. Серано медонӣ ки оз дар пешам бошӣ, зурат намераса, ин чиз чапана мешавад, додарҷон. Чӣ дар кора ҳами гапе ки ту нависондӣ? Ина иҷа на апаи Фотимай, ина ранги ҳами ранги модар мешавад туда. Ту нахоҳам хеле бинависонӣ. Ози шарт ай ман тура падарлаънат бугум, очалаънат бугум, ҳами кори хубай. Эй, ба номи Алло, кӯдакҳо ҳами хел беақли шидагиан, валлоҳи биллоҳ қасам, баъзе кӯдаки рихай ку инами нав мактаб буд кагиян, ай ақл бегона шидагиан, ба номи Алло. Барое ки падару модараш тарбияшон наметаҳад. Инами гапай просто ба ҷои бидрои як гапи хуб, ту чӣ хел мусулмонӣ? Ба ҷои медрои бинависӣ салом алейкум ака, ту нахоҳӣ инами гапа бинависонӣ. Ман намефурам, е додарҷон, намефурам, қасам, ози ай падару модарат ягон гапат бигӯм. Чӣ дар кора охи? Ҳами кори хубе, додарҷон, ту бидрои ҳамиҷа мара фалон гуфта бинависонӣ. Э, ба худо, як камтар ҳами хай, Худованд ҳидоятат кунад, додар. Дар куҷоем? Туркия даем, додар. Ана чӣ даем, бираҷон? Ба худои, додар, камтар асаба хароб кард. Хай, ба хайра, иншолло, ислоҳ мешава, иншолло. Ман дар тарафи Текирдакам, бираҷон. Салом алейкум. Алейкум салом. Турсия рафтӣ? О, акаҷон, Турсия рафтем. Бо чӣ гап шудай, дӯстон, рафтӣ? Бо ҳамин ҷои кори пешинам ман, бираҷон. Ҳаминҷа майда майда ҷимидаистем. Эй, худоҷон, эй. Ина нигаҳ кунед, ки ҳамун додаре ки ҳози маро ҳақорат кард, ай ҳамун нависондагиш маълум ай хулиган 2006 кардагиай, маълум ай ки оли кӯдакай, нав мактаба буд кардагиай. Медонӣ, ай ма қариб 10 сол бигем айдай. Просто вақти оли чӣ мегӯянд, хундарҷӯшиша, не ки охир одам бояд камтар ақлша кор фармонад. Ақл дар ҷӯш нест ку. Чӣ дар кора, додарҷон? Охир ҳаминҷа ман ина гап заистам, ту медурои ин гапа менависонӣ, чӣ фикр кард, кори хуб кардӣ? Ин ҳаминҷа ҳози мумкин ҳамо апаҳо мебинанд, ҳазор бор падарта лаънат мегӯянд. Ҳамин кори хубе, додарҷон? Ту бидроя бинависон салом алейкум ака, кор чӣ хелае? Ту дар бораи и тарафҳо омадан як чизе савол те намефаҳмӣ. Ҳамин кори хубе, ту бидрои маро ҳақорат кунӣ, ки ман тура ягон намешиносам, ягон гапи безебат нагуфтам, ман ягон видеои беақлӣ накардам. Бидро видеома як бор тамошо ки, додарҷон, ку. Хай, ака, Алло ҳидоятат кунад, додар. Ман медонам, ки ҳоз дар пешам бошӣ, гуфти гапҳо зӯрат намераса, мисол, мумкин гап зада натонӣ ай пеш. Не ки чӣ дар кора ай пишти экран мара як гапи безеб менависонӣ? Ҳамин кор хубай? Ҳамин кори хуб боша, бо бинавис, додарҷон. Салом алейкум, бародар. Алейкум салом, бираҷон. Хай, иншолло, бачаи ӯшай ислоҳ мешава, иншолло, ба хайре. Намефурам, ба худо қасам, намефурам, ки ягон ҳақорати безебаш кунам. Агар ман метавонам, аюда мисол ҳақоратҳои безеба метавонам бикунам. Лекин ай даҳана ра гирифтан дар кор, ки ай пишти даҳан бисёр шата мехӯрӣ. Сози тинҷе, бача. Довуд Тошпулодов. Мешава, худоро шукр. Довудҷон, созӣ, бираҷон? Аҳамият натеҳ. Э, апай Фотима, просто бача ёшай, медонам, бача ёшай, мисол, не ки ҳамин гап хуб нестай. Ман намефурам, ба худо қасам, намефурам. Ман дар бисёр комментар ҳақорат мекунам, намефурам, валлоҳи қасам, намефурам ягон чи ҳақорати безеб кунам. Мара виҷдонам намевардора, ба худо қасам. Ҳамун инсон ба гапи хуб бигӯ, иншолло, мефаҳмам, ислоҳ мешава. Просто ман дар ҳамишда ҳайрон мешавам, ки ман просто ҳамин хел иҷа баъзе шаймада калонай, баъзе шаймада майдай, мисол, ранги баъзеш ранги ака, апа медонам, баъзеша хоҳар, додар медонам. Ҳамсӯҳбат кардастем, просто ҳамсӯҳбатем, ҳамин суҳбат кардастем. Як кас просто байнда медроя, ягон гапи безеб менависонад. Ин мара ҳақорат кард. Ҳақорат чи мада якмаш намераса, не ки ҳамин кори хубай. Калиш, ба худо, иншолло, ки ислоҳ мешава, ба хайра. Шумо бо виза қатӣ рафтем, ҷон Ҳафизов? Ҳо, бираҷон, виза қатӣ омадем. Оз бе виза намемонам ку гузаштан, виза қатия. Эй Аллоҳ, эй Аллоҳ. Хай, дар дунё ҳар намуди инсон мешавад, дига чӣ кор кунем? Даже ман, ба худо қасам, одамоеро дидагиам, ки инами хел рудда рудда. Акаҷон гуфта, я намуд, валлоҳи қасам, пешравӣ гап нестай, ту беҳтарини, е дига намедонам, я намуд, валлоҳи қасам, ай қафом гапҳои задагиай ку бо дигаро мерасонанд. Як гапҳои гуфтагиай ай қафо, ки не, ки ман амвора аҳамият наметам, ман хеле феъл надорам. Баъд бирам, э, ту чӣ ба ай қафои ман хеле гуфтӣ, ҳами гапа кашола кунам. Мегӯм, таваккалаш ба Худо. Ин чизоро умуман аҳамият додан дар кор нест, ба номи Аллоҳ. Визарай не, визарай посольство не, посольствои Туркия мерай, адреси ҳамун ҷои визара метанад, чӣ дай, Талко Группа, агар бидонӣ, ҳамун Талко Групп дай мерай, мегӯй, барои Туркия рафтан мада чӣ уҷа дар корай, ҳамун Талко Групп да дуюм этаж дай. Ҳамун, короче, мегӯяд, ки чӣ дар корай, ҳамаша ҷамъоварӣ мекунӣ, ҷамъшон мекунӣ, мебарӣ, метишон. Баъд во тарафи Туркия чӣ равон мекунанд, ба шарте ки агар бо қабулат кунанд, агар бо иҷа агар дора, агар қабулат кунанд, насибат агар боша. Худоро шукр, Довуд брат, соз хуб, ин ҳамиҷа майда майда пай ризқу рӯзӣ ҳамиҷа кор кардастем, иншоалло. Худат хубӣ дигар? Не, не, братҷон, таваккалаш ба Худо. Хай, мегӯм ку, мақсад оли бача ёшай, мисол, хатогиша мефаҳма, иншоалло, ки дигар ягон кас дар ин хел наменависона. Иншоалло, ки уже хатогиша фаҳмиду дода. Ҳози ман ҳақоратш мекунам, бо дигар чиз менависона, бо ман ҳақорат. Ҳамин инсон ҳамаи вақт инсона мефаҳмад, фақат ба гапи хуб. Иншоалло, уже фаҳмиди додар хатогиша, даже нависондагиша удалить кардак, барое ки бачаи мефаҳмидагия уже фаҳмид, ки ҳамин кори ман хатоай, дуромад, бо видеоша удалить кард. Одам мефаҳмидагӣ мефаҳма, одаме ки нафаҳма ку, ҳақоратшам бикунӣ, беҳуда, ба Худо. Не ки ҳамун фаҳмид хатогиша, гирифт, удалить кард. Раҳмат шумода, Ҳафизо, зинда бошӣ, братҷони ман. Чизеро нафаҳмидӣ, Ватсап дорам, ҳами канали Ютубам дар дуро номерои Ватсапам ҳастай. Бисёри бародаро қатъи дар связь доим, аҳволпурсӣ мекунанд. Любое время чизеро нафаҳмидӣ, омаданӣ, мисол, яке нафаҳмидӣ, иншоалло, ки че намефаҳмидагим, отвеча метимад. Майли, канал монем, эҳтиёт кун дар ғарибӣ. Гап нест, апай Фотима, зинда бошӣ, шумоам эҳтиёт кунед. Ана ягон хизмат ай тарафи мо шуда, апай Фотима, канали ма бидроен, Ватсапам ҳамҷа калон нависондагия, чӣ хизмати ҳамиҷода шид, иншоалло, ай дастмон омагира, хай одами ай дастмон омагира, иншоалло, ҳамиҷа даем. Худо нигаҳбонат. Не, хай, чӣ дар кораи, кай рафтӣ? Баъд, короче, як ҳафта шид, қариб як ҳафта буд, бигӯям, як ҳафта шида омадам ман. Хай, о, Довуд брат, ҳақорат, ба Худо, ҳеҷ ка обрӯ чӣ дар корай. Главное, ҳамун додар хатогиша фаҳмид, ҳамиш баста, дар кор нест ҳақорат. Эй Худо, раҳмат, додарҷон, зинда бошӣ, апа. Чӣ чӣ шид, иншоалло, связь даем, ай дастмон омагира, иншоалло, мекунем. Ма тарафи Текирдак даем. Дина шав корда ховм гирифт, ба номи Алло. Аки шав бо соат 12 то 8 кор даям. Ҳоз мерам, як ужин мекунем, меом, хов мерам то соатҳои 11:30. 11:30 мехезем, то дастру мешум, то либосома алиш мекунам, худаш соатам мешавад. Ҳамин 3 минута мерад, ҳамин дрини завод даем, бигем, намедонам чанд гектараи калонай, як углаш да моем, хонаи мое, завод ай мо камтар рустарак, рӯ парон меам, масҷиди калони дига аст. И точкае ки ман ҳастам, иҷа, агар хато накунам, 1000-та зиёд заводҳо ҳастанд, шаҳр наздикӣ мондай. Иҷа ҳама завод ай, заводи тамоми чи аст. Заводе ки мо кор мекунем, ай моам беҳад калонай, коргар бисёрай, байншон да як тоҷик мая. Мақсад, Худоро шукр, ҳама ҳурмати иззат мекунад. Хайр, кас вобаста эхча, ҳамин любой инсона ҳурмат ки, ҳурматат мекунад. Накардӣ, намекунад. Ӯ айма қарздор нест, ки ма ҳурмат накунам, ҳурмат кунам. Любой ҷода ба Худо завеста одам худаш мекунад. Худоро шукр, ҳамаш ҳурмати иззат мекунанд. Инсонои хубанд. Бигем, қавмпарастӣ намекунанд, миллатчигӣ намекунанд. Хай, дар любой миллат одами қавмпараст, бигем, ҳастай, буд, ҳаст, мемонад, не ки, алҳамдулилло, ё ягон чи маро нагуфтаянд, ту дигар миллатӣ. Ак намедонам, ягон чи агар ай қафо бад набинам, мисол, дигар миллат гуфта, не ки ҳурмати иззат мекунанд. Ба фикрам, ки вақти ужин шидак. Хуб, бародаро, кадомед канал да обуна шидагӣ нестем, бидурен, канал да обуна шен. Иншоалло, ки видеои навбанав карда мегирем ва ҳамин шаҳрҳое ки кадом шаҳри Туркия бирам, иншоалло, ана навор карда партофтан мегирем, иншоалло. Чӣ кард, бародаро, вақти ужин шид, ма бирам ужин кунам, биём, иншоалло, хоб бирам ягон соат, шаббо кор даям. Хай, ягон хизмат шид, ай дастам омагира, иншоалло, бародаро, ватсапам ҳастай. Ана дар ин канал да бидурен, ҳамунҷа ватсапам тайёра, прямо медурои, даруни ватсап мераи, номеромам даже навистондагӣ, номерои ватсапам. Кадоми ягон хизмат боша, иншоалло, ай дастмон кадомиш ки омад, мекунем. Худованд нигаҳбонтон боша. Хай, пеши ай бироманам я лайки бимонед, ака 24-тай, 40 нафаре, 24-та лайк. Худованд нигаҳбонтон боша, бародарҷоно. Иншоалло, кӯшиш мекунам, ки пага бегай, рӯзи дигаша, ҳами кай ки бо вақт ёфтам, ба хости Алло, бо эфир мебиром, бо ҳам суҳбат мешавем. Чизеро ки нафаҳмидем, бо ман кӯшиш мекунам маълумотон битам. Худованд нигаҳбонтон боша, бародаро. Паноҳи Худо.